Ассалому алайкум, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Касоне ки меҳмонанд бори аввал дар ин канал, аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписать кунед ва дар видеоҳо лайк монед. Мо бозори якшанбе бозори Уялиро запис кардагим. Қисми пурраша шаб тамошо кунед, бародаро. Ё чанд пул шида ка? Ҳар душ 900 сум? Не. Эй, кафтаро чанд пул шид? 25 сум. Ҳар душам? Не, иш фурӯшта, иш арзонтар мешад. Ку иша як нишон тикун. 25 суми? Ба ягон чӣ мекунад ё? Бозӣ мекунад? Тухм мекунам. Тухм мекунад, тамом. Параше. Qancha bo'ldi aynan? 37. Nechi? 37? Qayda voy? Nimadan qanday? 47, ha? Эй, чанд сум шид ака? Чанд сум? 3000 сум? Боча бача? Üç ming сомон айнан. Ё чанд суме ака? Э, чанд суме ё? 1200. Necha oylik ular? Qo'zi emas bular. Yo'q, o'zi qo'zi. Qancha bo'ldi tug'gan? Ya, o'tgan yil tug'gan. Bir yashar. YouTube'da vardı aka. Yo'q, чанд pul aka? Ocha-mocha ya? Har dush 2000. Чанд пул ай? 2000. O 3000, 2000. Чанд пул шид ака? Чанд пул ай? 900 сомон, а?